салом бинандаи азиз, навори навбатиро ман дар бораи таърихи пайдоиши бозии нарда ки байни тоҷикон ва умуман дар давлатҳои собиқи иттиҳоди шӯравӣ ва худи давлатҳои шарқ бисёр маъруфу машҳур аст ва аксарият мардум аз ин нави бозӣ истифода мебаранд ва шояд бештарини мо надонем ки худи бозии нарда ин бозии динист, мафҳуми динӣ дорад. Албатта партофтани зарик, гардиши донаҳо, хуб худи тахтаи нард, рақамҳои худи зарикҳо ва теъдоди адади донаҳо ва ғайраҳо ҳамагӣ мафҳум ва мазмуни динӣ доранд ки албатта на ҳамаи мо аз ин мафҳуму мазмунҳои динӣ огаҳӣ дорем. Агар донистан мехоҳед, наворо дунбол кунед ва бо мо бошед. Ҳатман обуна шуданро фаромӯш насозед ва агар видео ё ин навор ба шумо писанд омад, ҳатман лайкро зер кунед то дигарон аз ин навор огаҳӣ дошта бошанд ва ҳатто метавонед ин наворро ҳам паҳн кунед барои донистани дигарон ва маълумот гирифтани дигарон ки вақте бо ин нави бозӣ машғул мешаванд, вақт мегузаронанд, ҳадди ақал донанд ки бо чӣ нав бозӣ машғуланд ва мазмуну муҳтавои он чист ва ба кадом дин тааллуқ дорад. қадимтарин санадҳо дар бораи пайдоиши ин навъи бозӣ ба дасти Бузурҷмеҳр Вазир дар замони Сосониён хабар медиҳад. Як навиштаи паҳлавӣ бо номи Чатрангномак ин бозиро Бузурҷмеҳр дар ҷавоб ба бозии шатранҷ ё шоҳмот ки подшоҳи Ҳиндустон барои Анушервон ё ин ки Анушервони одил фиристода буд сохтааст ва ба хотири поси шоҳ Ардашери Бобакон, яъне асосгузори империяи Сосониён, онро Ардашери Далер ном гузоштааст. яъне дар бораи худи таърихи чӣ гуна пайдо шудани нард, хуб мо ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки шоҳи Ҳиндустон ба шоҳи Эрон боҷ медод ва ба хотире ки баробар будани ҳарду давлат, ҳарду кишварро нишон диҳад ва мизони дониши донишмандони онро санҷад, бозии шатранҷро ё ин ки шоҳмотро ба Эрон мефиристад ва дархост мекунад ки донишмандони эронӣ ин навъи бозиро кушоянд ва бозӣ кунанд. ва ҳамин тавр Анушервон аз намоянда ё ин ки сафири Ҳиндустон 40 рӯз вақт мехоҳад ва пас аз 40 рӯз вазири ҷавони ӯ Бузурҷмеҳр ё ин ки Бузурҷмеҳри ҳаким низ ӯро мегӯянд, ин бозиро мекушояд ва бар муқобили ҳиндуҳо бозии худро, яъне бозии навро дар такя ба худи шатранҷ ё шоҳмот меофарад, месозад ва ба ҳиндуҳо пешниҳод мекунад ки ин нави бозиро онҳо кушоянд. Аммо мутаассифона онҳо наметавонанд ки ин нави бозиро кушоянд. хулоса ин буд мухтасар дар бораи таърихчаи пайдоиши ин навъи бозӣ. Акнун ман мехоҳам дар бораи худи ин бозӣ ё ин ки тахтаи нарда ё ки тахтаи нард барои шумо маълумот диҳам ва ҳар як нуктаи онро шарҳу тавзеҳ диҳам то қадри имкон. дар шатранҷ номак ё ин ки Чатрангномак омадааст ки хуб Бузурҷмеҳри ҳаким дар сохтани тахтаи нарда аз боварҳои дини зардуштӣ илҳом гирифтааст. яъне ҳар як гардиш, ҳар як гузариш, ҳар як амале ки дар ин навъи бозӣ анҷом меёбад мафҳум ва мазмуни динӣ дорад, мафҳум ва мазмуни дини зардуштӣ дорад. яъне метавон ба ибораи дигар гуфт ки бозӣ кардан бо тахтаи нард як нав ибодат мебошад, яъне як нав ибодати дини зардуштӣ мебошад. хуб фалсафаи худро дорад. ҳар як амал, ҳар як нуктаи ин бозӣ
масалан дар худи ҳамин бозӣ худи тахтаи бозӣ ё ки майдони бозиро ташбеҳ ё монанд кардан ба кураи замин, чорбахши замини бозӣ ё ин ки майдони бозиро ба чор фасли сол, сиёҳӣ ва сафедии донаҳоро ба рӯзу шаб ва худи зарикҳо ё ин ки онҳоро тос низ мегӯянд ё ин ки ба забони рӯси кубик мегӯянд. хуб маънои ситораи бахту иқбол ва ғайраҳоро мефаҳмонад. дар ин ҷо мо ҳар як амали ин навъи бозиро барои шумо мухтасаран мефаҳмонем. масалан 30 дона ки дар худи тахтаи нард ё ин бозии нард ҳаст, маънои 30 шабонарӯзи як моҳро дорад. 24 хона, масалан дар ҳар як хона як дона ё ин ки як муҳра ҷой мегирад. яъне 24 хона аз ҳар тараф шашхонагӣ, яъне аз як тараф 12 хона, аз як тараф 12 хона, яъне 24 хона. ин 24 хона 24 соати шабонарӯзиро мефаҳмонад. яъне 4 қисмати майдони бозӣ ё ин ки замини бозӣ ки ҳар қисмат аз шашхонагӣ иборат аст, яъне 4 фасли солро дар бар мегирад. маънои 4 фасли солро дорад. хуб ду ранги сиёҳу сафед, ҳам донаҳо ва ҳам худи зарикҳо, яъне мафҳум ва маънои шабу рӯзро дорад. 12 хона дар ҳар тарафи замини бозӣ 12 моҳи солро мефаҳмонад. хуб зарик бошад, худи тос ё зарик ситораи бахту иқбол аст. хуб гардиши зарикҳо, яъне вақте ки шумо зарикҳоро мепартоед, онҳо давр мезананд дар рӯи худи замин ё ин ки майдони тахтаи нард, яъне маънои гардиши аёмро дорад. хуб худи донаҳо, яъне муҳраҳо ки мебинед дар тахтаи нард, инҳо яъне сиёҳ ва сафед, инҳо инсонҳо ҳастанд. хуб гардиши донаҳо, масалан хона иваз кардани онҳо ҳангоми партофтани зарикҳо дар худи майдони бозӣ, дар замини бозӣ, ҳаракати инсонҳо аст, яъне бархурди инсонҳо, муносибати инсонҳо. хуб бардоштани донаҳо дар поёни бозӣ, яъне вақте ки охирда бозӣ анҷом меёбад ва донаҳоро мо мепартоем, ба қатор рост мекунем, ин маънои маргро дорад. ин буд дар бораи худи мухтасар дар бораи тамоми амалиётҳои ё ин ки хуб нуктаҳои бозии нарда ё ин ки тахтаи нард. хуб дар бораи зарикҳо, яъне ададҳои зарикҳо, хуб маънои онро барои шумо шарҳу тавзеҳ медиҳам мухтасаран. хуб рақами 1 дар худи зарик маънои яктоӣ ва худойпарастиро дорад ё ин ки нишонаи аҳурамазро дорад. хуб рақами 2, яъне 2 хол, 2 нуқта, маънои осмону заминро дорад, яъне нишони 2 мину, анграмину ва спантомину. хуб адади 3, яъне 3 хол, 3 нуқтаи сиёҳ, яъне пиндор, гуфтор ва кирдори нек, яъне пиндори нек, гуфтори нек ва кирдори нек. хуб 3 амали инсонро дар назар дорад. хуб мафҳуми чорум, хуб яъне 4 хол, 4 нуқтаи сиёҳ, 4 самти ҷуғрофиёӣ, шимол, шарқ, ҷануб, ғарб ва 4 унсури муҳим ки дар дини зардуштия ҳамчун барои хилқати дунё, хилқати инсон муҳим арзёбӣ мешавад. ин 4 унсур, яъне хок, бод, оташ ва об, яъне ҳамин 4 унсур дар назар дошта шудааст. хуб нишонаи 5 ё ин ки рақами 5, яъне 5 хол чиро дар назар дорад? яъне нишонаи 5 равшанӣ, яъне якум хуршед ё ин ки офтоб, моҳ, моҳтоб, хуб 2, савум ситора, чорум хуб озарахш, яъне хуб раъд мегӯянд.
хуб оташак ниам ба истилои имрӯзаи мо мегӯянд ва ахиран оташ. ин 5 хуб нишони равшанӣ дар назар дошта шудагӣ аст. хуб шашум 6 рӯзи офариниш дар назар дошта шудааст, яъне 6 хол, яъне хуб ин 6 рӯзи офаринишро низ хуб 6 гаҳанбор низ мегӯянд, яъне гоҳанбор ҳам мегӯянд, гоҳбор ҳам мегӯянд, гаҳанбор ҳам мегӯянд, яъне дар форсии миёна госонбор низ будааст. хуб дар боварҳои маздои асноӣ ин 6 гоҳ аст, яъне гоҳ макон аст ба маънои 6 рӯз ё ки 6 замон ё ки 6 вақт ё 6 марҳилаи офариниши олам ва дунё аст. хуб яъне дар ин 6 марҳила аҳурамазду ҷаҳонро офаридааст. яъне ҳар гоҳе ном дорад ва дар якуми ҳар гоҳе ҷашне месохтаанд, яъне дар дину оини зардуштӣ. хуб якум, яъне ин 6 хол, ҳар як холи он як мафҳум дорад, яъне 6 марҳила, 6 рӯзи офариниш, яъне гоҳи офариниши осмон, гоҳи офариниши об, гоҳи офариниши замин, гоҳи офариниши гиёҳон, гоҳи офариниши ҷонварон ва гоҳи офариниши мардум. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи хуб амалҳо ва ҳар нуқтаҳое ки дар худи ин бозӣ, яъне тахтаи нард мавҷуд аст. дар охир дар бораи худи вожаи нард гуфтанӣ ҳастам ки мафҳуми нард маънои дарахт ё ин ки тахтаро дорад, яъне аз замони қадим маънои нард маънои тахта ё дарахтро дорад. аз ҳамин рӯ худи нардаро аз тахта ё ин ки чӯб месозанд. бо ҳамин хотир дар адабиёти классикӣ мо тахтаи нард низ гуфта мешавад. хуб бинандаи азиз, ин буд маълумоти мухтасар дар бораи бозии нарда ё ин ки тахтаи нард. агар барои шумо ин навор писанд омада бошад, маълумоти лозимаро барои шумо дода бошад, агар ин маълумотро шумо бори нахуст тариқи канали мо шунида бошед ва мехоҳед ки дигарон низ аз ин маълумот огаҳӣ дошта бошанд, ба навор лайк монед ва онро паҳн кунед ва ҳатман дар канали мо обуна шавед ва подписатсия кунед, то аз наворҳои баъдаи мо огаҳӣ пайдо карда бошед. Падруд то наворҳои оянда.